Ассалому алайкум, дӯстони азизи ма, хушомаден ҳама каса ба канали ма. Имрӯз, дӯстони азиз, хостум, ки барои занҳои хонашин, занҳое ки мехоҳен кор кунен ва намедонен, дар куҷо шумо кор кунен, ма барои шумо як кори бениҳоят осона пешкаш мекунам. Барои ягон касе ки зарур мешава, дар кор мешава и суханои ма, и кори ёфтагӣ ма беҳад кори хубай. Дӯстони азиз, коре ки дар ширкати Атомия, ширкати бонуфузаев и парфюмерияи, духтаро, корейския, беҳад маҳсулотош дар дараҷаи аввалай ва корш чӣ хел условия дора, ма то чанде медонистагӣ ма мегум, баъд мондагиша аз худаш мепурсен. Ами хоҳарака номерош дар рӯи экрана, ҳамаша барои шумо мефаҳмона. Регистрацияш бесплатный. Кор ай чӣ сар меша, духтаро? Шумо регистрация мешавен, фаҳмондан ҳамаш бесплатный, шумо да мефаҳмона, кор мекунен, дар як сол ду маротиба харид мекунен, тамом. Бисёр ами 6 моҳда як бор мегирем, бояд 6 моҳда як бор. Кор ай ҳами шурӯъ мешавад. Маҳсулотош беҳад хубай барои харидорӣ кардантон. Духтаро, кора сар мекунен, дар як моҳ чанд маротиба ойлик мегирен. Шумо аввал кор мекунен, дар таги ҳами худтон ду одам мебиёрен, танҳо ду одам, бисёр одам намебиёрен. И ду одама шумо метавонен бо воситаи хештабор, ягон шинос да тавсия диҳен, ҳамроҳтон кор куна. Беҳад кори нағзай, коре ки ами беҳуда интернета шиштан, беҳуда вақта гузарондан, и хубае ки ҳам маош мегирен, ҳам зиндагиро дигаргун мекунен, ҳам орзуҳои фарзандона шумо амалӣ мекунен. Духтаро, ҳар як вақти мо ғаниматай. Нависен, ҳамин хоҳаракам чанд қашд кор кардестай, аллакай беҳбудӣ дар зиндагишон шудагия. Шумо ҳам метавонед, ки ҳамроҳшон кор кунед, зиндагӣ худтона дигаргун кунед. Беҳад кори нағзай, духтаро, тариқи фақат интернетай биромада. Шумо ягон ҷо азоб кашида физически кор намекунед, фақат дар хона ҳам кору ки хонаро успеть мекунед, ҳам метавонед, ки ним соат вақтона гирифта ҳамин кори парфюмерияи Атомӣ, ширкати Атомиро пеш баред. Духтаро, парфюмериҳош то дорувориё дорад, парфюмерия дорад, ҳамаи чиз дорад. Духтаро, вақте ки консултатсия мекунед, мепурсен, кор мекунед, ҳамаша худтон бо мефаҳмед. Беҳад кори хубай, саломат бошед. Боз як чизи дига, духтаро, мада савол дода буданд, ки аз Тоҷикистон кор кунем мешава, гражданини Россия мо нестем. Духтаро, и фарқ надора, гражданствам дошта бошед, надошта бошед, фарқ надорад. Дар ширкати Атомӣ ҳаматон кор карда метавонед, дар Тоҷикистон ҳам бошем, кор карда метавонед. Подписчикои азизи ма, ма қолинхарӣ омадам бозори Корвона. Иҷа барои шумо боша бо навор кардам, ки шуморам анамихе нархи навора бифаҳмен. Барои подписчикое ки ҳамешагӣ бо канали ма ҳастанд, анамихе нархи наворо оз ман нишонтон метим, ҳамихел гап мезанам. Инами қолиное ки дидестен, инҷа қолинои туркиян, инамиё ҳамаш қолинои туркияй. Баъд чанд нарх дорад, ай квадраташ зависит. Квадрати 16 доллара дора як квадраташ. Бахтон ҳисоб мекунем, ки я 5 ба 3 ай қолинтон, 4 ба 3 ай, ба нархаш мебурояд. 28 доллара дора ина, иёш 50 доллар зиёд ай гуфт, панҷоҳу чанд доллар мешавад. Қолинои эрониай и як квадраташ, якта 5 ба 3-ш 8,5 ҳазор сомон мешавад. Турки, эронӣ, анамё эрониян. Гулшам бинед, баъд бофташ беҳад ҷавси хушрӯай. Инамё исш бо инаи ки однотонный, иш эронӣ нест, яъне гулдор, исш эронияй. Ёш бо туркиян, 16 доллар, 28 долларай квадраташ. Баъд зависит ай ҳамон размери дар коритон мебурояд. Не ки ман қолини эрониро пурсидам, як квадраташ 55 доллар гуфт, 53 доллар да мумкин тиян. Арзон мекуна, любой ҳами савдогар арзон мекуна. Беҳад савдогарои баинсоф, ҳамаи чиза хушрӯ арзон кардан, чизои маъқули дилмона бо кофтан, обслуживанишон зур, чизе ки дар кора, ай дига ҷо кофта мебиёранд, метиҳанд. Маъқул шуд барои шумоам, ё рекламаи бепул мекунам, шумо биёен. Беҳад нағзай қолиношон. Аммо поён ай тарафи пасудоо меша ку, баъд вай здания навай, якум здания нав, ҷои қолино анамуҷоҳай. Баъд ҳами қолинои эронишам маъқул шуд, духтаро, 5 ба 3-ш. Гуфтам ку 8,5 ҳазор сомон мешава. Баъд тунукакай. И туркиёшам хушрӯвай. Ана и турки мада бо беҳад маъқул шуд. Ана мира ма фикр карда истодам. Ахири ба ҳамира гирифтам. Беҳад мада маъқул шуд. Сохтшам, дизайншам, ҳами видаш на хеле да ҳами дизайни хонаи ман ремонт кардагида ҳами хушрӯ мега, барое ки ман хайтек ремонт кардагиам, ҳами сохтшам хушрӯ. Гуфт, ба ҳами қолине ки гул дошта боша мада маъқулай, чем хе однотонный. Однотонный рехи кухнида партоӣ мешавад. Хулоса, ман дута қолинша харидам, якта дорожка гирифтам, ҳамаша ҳами замонавиё гирифтам, туркӣ гирифтам, дизайни хайтекда монанд, беҳад хушрӯай. Намун последний нишон додагиро гирифтам. Баъд, духтаро, чиз, посуда харидам, посудои ҳами барои қандгирак, мевагиракам халиё. Иншолло, навори ояндада нишонтон метиҳам ҳатман. Ин навори имрӯза беҳад розай, тамошо кунед, бо мо бошед. Ассалому алайкум, дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Ина, дӯстони азиз, мо омадем зоопарк, кӯдакро зоопарк овардам. Баъд консерта ирӯз 10 сентябра. Ози тараф парк меравем, тамошо мекунем. Ина, инам парко ҳамаш набуда пеш, не, калона нав кадиян. Зоопарк дехали набуд, детский чизакорам набуд. Ҳай, ободия эҳсоза, кӯдакора меёри, хирсанд мешаванд. Бори душанбе бо пага мактаб, айпаи дарс мешаванд. Инаиҷа пури одам, мошинам беҳад бисёр. Ҳаво не ки хушрӯ, бегаҳ ҳаюз мо бегаҳда омадем. Суратгирака инҷа бисёр суратгиракое, мега биё сурат бигирам. Худаш телефон пури сурат, ҳам бисёр телефон ма чизоша дар ноутбук холӣ мекунам, баъд дар кор шава ҳамҷо мегирем суратҳои пешина. Пури сурат шуда, суратам дига неинтересный. Рости гап, пеш чихел меомадем паркода, сурат мегирифтем, ҳозир даже намефора суратгирӣ, интересный ам нест. Ма дигарро намедонам, ма да лично интерес нест. Ҳамин кӯдакома хай ҳар ҷо, ҳар ҷо ҳамин телефонда мегирам сурати бисёрам, чандта альбомай, кошки дар кор шава. Инам ха, дӯстони азиз, Ҳозир бо ки ҷой рафтам барои шумо навор мекунам. Ай ғарибӣ, хоҳиши подписчикои ғарибай. Саломат бошен ҳама каса. Кадомида ки видеои мо маъқул шуд, лайка биҷиқе. Бо мо бошен. Ина тамошобинон, чия? Ярмарка дар Комсомольское озеро буд ку. Аммо тамом мечастай руғана, макарона, пирожни, ҷажда колбаса. Тараф жа той набитавои техника химия мегуфтам ози. Ина кулчаву қаламаву фатир ҳамаи чиз шуда. Тарбуза, каду, харбуза. Ина ҳавло ҳамаи чиз таи духтаро. Ҷа озера. Усудам выставка аст. Ина и тарафдам парам машхе. Хулоса ки ина сева бинед духтаро чӣ хеле кадаги. Сев мехел. Шурӯъ кардия глобус шуда. Уҷада болгарира, болгари сурха. Иҷа кадуа, иҷа нок, лимон, сев шурӯъ кардиян. Уҷада художнико. На мухлисои Зайнаб. Аз нонора мешавад. Ина духтаро ба даст нараса. Ин нона калониша бине. Я чи дига меган. Намномша ёдам буромада. Уш хай кулчои калонай, чапоти, ҳамаи чи. Пеши овда зур кардия. Я. Абадо китобча. Национальные. Маъқул накард Зайнаб. Мегава стильный нест, тоқи национальный. Чизако. Ҳа хулоса ҳамаи чизе тамошобинон. Рӯзи истиқлолият ҳаматонда муборак бошад. Тинҷӣ, амонии давлат муҳимай ҳамаи муда. Абадо китоби дод. Ина духтарои ҷашан бинед чӣ хушрӯ мега. Инҷа ба фикрам консерт дози сар мешавам, мажда дорам. Чормағз. Шурӯъ кардияне. Ҳамаш фасо. Фонтанозу. Биринҷ дар кор боша инҷа бигир. Хуч. Духтаро дар зоопарк бо ин хеле мошинчаҳое ки наранги настаяш яи майдачаш чандта расцветкаш буда. Зоопарк омадем, инҷа консерт рафтаста, кӯдакода неинтерес набуд. Омадем зоопарк. Я ҳайвонора нишоншон дидем. Ё асосан барои зоопарк омадагия. Ҷош холия ёли чӣ нест. Нав сар меша инҷа. Че? У тарафушда товусай чу лак-лак боша, чун ман ҳар хел ҳайвонора намедонам, рости гапа чико. Наха. И страуса, е? Няма ба тоҷик штурмурғ дидӣ, мегум чӣ боша ба тоҷики страус. Интереснее. Ай пеш дигара е тамошобино. Ма видео медидум вообще дига ба. Ай пеш вообще дигара мебини ҳайвонора. Маймун клеткаш ҷавси бадай чизшо дастош намедре. Маймунои ҷои маймуно будаем. Штайка тайкада. Ина гирк тамошобино. Не ки тамошобино бу мекуна инҷа. Тамошо карда мери бу шуда намешава неки. Исто. Ина кенгуру. Инҷа ҷои кенгуру. Ховае. Аҷоибаем кенгуру. Чие? Лама? Ҳуна лама. Лама. Мо ба бисер лама мекунем. Ламаро ба бисер мегӣ падар. Кукуруз хӯриша. Кенгуру дасту шави чӣ хӯри? Ҳам қоқшро мехӯра. Мазза. Уна оча би? Яки бупара кузайна. Нака. Нагазама ҷон. И пишаки дикия. Намета сеткаш дақавата. Ина оҳу. Бисёр будай уҷода би. Иш танаш чиркина уш. Диге. Кукуруз мехӯра? Инҷода бо калонаш буда. На инҷа. Иш танаш хушрӯ. Кукурузки покушать. А там этот... Нимше попала. Ана олень. Чиликта наба. Эҳтиёт. Хаушам тете пеш баро ида ида. Пеш десте. Ана пеши калонош мерем. Майдачаш иш калон. О, иш калони хушрӯ. Калони бадбоима. Ина хирс тамошобинон. Ҷашланда о рафтиста. Дута хирси калон. Ҷашта чӣ боша? Ана иҷа палангай. Кӯдако як саатча тигр кофтеста. Тигра ёфте. Наҳак ов хӯрдеста. Хирсаби ҷонканиша болои рӯ. Иҷода шағол нест? Ов хӯрдеста. Иҷа тигра. Ус шуда неста ё ҳаст ягон чи? Шер чӯта неста, шер усобуд. Не, ус омадем ку набуд. Хова. Иҷода и шер будай ку? Нами шерай. Наму шерай. Шер будай, на лев. Дӯстони азиз, ба ҳамин тамом шуд гаштани мо. Хона рафтестем, шаб шуд, каруселоша маҳкам кард. Барвақти қати 7 маҳкам кард. Дига Зайнаб настроенияш вайрон шуд, каруселора жда дошт, бишинем гуфт ки то зоопарка тамошо кардем, тамом шуд духтаро. Ана хона рафтестем. Ба ҳамин навора ба охир мерасонам. Сарбаланду хонаобод бошен, дар куҷое набошен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Раҳмат ки канали моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. То наворҳои оянда Худованд нигаҳбонтон боша.